ассалому алайкум дӯстони гиромии мухлисони футбол. Инак баъди 3 соат дар варзишгоҳи Локомотив ки ҳоло мо инҷо қарор дорем ва баъди ҷустуҷӯҳои зиёд ба инҷо омадем, бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамчунин Арабистони Саудӣ оғоз мегардад. хушбахттарин одамое ҳастем ки имрӯз ба ин бозӣ омадем ва гумон мекунам ки бо як ғалаба, бо як дастоварде аз ин майдон берун меравем. вале ҳаминро ҳам гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз вақте ки дар кӯча одамонро пурсидем, гуфтанд ҳама Тоҷикистон инҷо ҳаст. Намедонам Тоҷикистон ҳама дар ин ҷо ҳаст ё не, аммо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар ҳамин ҷо ҳастанд ва бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон масъалаҳоеро ҳал карданд ки барои боз ҳам беҳтар шуданаш дар робитаи байни ду кишвари ҳамсоя тақвият хоҳад бахшид. аз ҳамин хотир ман ҳоло дӯстони гиром мебинам ки инҷа гулрӯз ҳам ба назди мо омада истааст. гулрӯз хеле барвақт ба ин ҷо омада буд ва ҳама футболро интизор ҳастем, аммо тарафҳои сиёсиро ҳам гуфтам. гулрӯз салом, чӣ хел хуб ҳастед? тайёриҳо чӣ хел аст ба ин бозӣ? тайёриҳо на аз муҳим тайёрии бачаҳо нағз бошанд. хуб, шумо чанд рӯз ҳаст бо дастаи мунтахаб ҳастед? онҳо дар кадом рӯҳия қарор доранд? тайёриҳошон чӣ гуна аст? хуб, чанд муддат аст ки бо бачаҳо албатта дар тамос будем ва дирӯз ҳамрӯ бо онҳо ба машқҳо рафтем. хелам метавонам гӯям ки он чизе ки ман дидам, бачаҳо ҳам аз ҷиҳати равонӣ ва ҳам аз ҷиҳати физикӣ ба бозӣ омода ҳастанд. Асаддин Ҳабибуллоев, иҷрокунандаи вазифаи самарадиҳии мунтахаби Тоҷикистон, хеле хуб бачаҳоро омода карда истодааст ва фикр дорам имрӯз ба мухлифи Арабистони Саудӣ як рақобати хеле арзандор мо нишон хоҳанд. хуб, дар бораи дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар ягон машқҳоаш будед ё ки нафархостед ки биёед? не, рости дар машқҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ширкат карда натавонистем. ба сурати он ки нақшаҳои мо тибқи он нақшае ки мо кор мекунем, машқҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ он қарор надоштанд, чунки мо футболкорҳои дигар дорем. хуб, вақте ки ба шаҳр омадем, парчамҳои Тоҷикистон хеле зиёд дода шуда буданд. дар он намолавҳа ё худ таблоҳое ки ҳастанд, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон нишон дода мешуданд. Мирзоев боз равобит хеле арзанда сурат мегирад ва боз масъалаи рафту омади мо мардуме ки инҷо хеле омадан мо душвор буд, имрӯз хеле осон шудааст. вале фикр мекунам ки дар ин ҳоле ки масалан бо мошин гузаштем, каме зиёдтар онҷо истоем, тақрибан 3-4 соат, дар оянда шояд ҳамин ҳам аз байн равад. он вақт бубинед инҷо Тошканд моро хуб истиқбол кард. ҳар куҷое ки мо аз он мепурсиданд ки аз куҷо, аз Тоҷикистон ҳастем ва бозии футбол омадем, мегуфтанд офаринатон бод. хуб, дӯстони гиромӣ, барои ҳамин ба ҳамаи мо ҳам офарин бод, барои ҳамаи онҳое ки ҳоло инҷо мебоянд ба варзишгоҳи маҳз ҳамин Локомотив ки каме ин мо бо ҷПРС омадем. онҷо баъзе ҳолатҳое ҳастанд дӯстони гиромӣ ки дастаи Локомотив варзишгоҳаш дар дигар ҷой, дастаи варзишгоҳи нав аст. ин варзишгоҳ соли 2012 сохта шудааст ва яке аз варзишҳои беҳтарин ҳам ҳисобида мешавад. дастаи Локомотив дар ин ҷо машқ мекунад. ба ҳар нав мо ҳоло шуморо ҳам интизор ҳастем, мухлисони футболи Тоҷикистон ба ин ҷо биёед, мо дар ин ҷо бо шумо вомехӯҳем ва барои рафтани шумо ҳам бисёр мошинҳое ҳастанд ки шуморо метавонанд буд ба Тоҷикистон баргардонанд. хуб, бо мо бошед, бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Арабистони Саудиро тамошо кунед ва онро гулрӯз шогирдамон шориҳӣ мекунад ва якҷоя барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва музаффарияти онҳо каф мекӯбем. бале, воқеан ва интизор дорем ки албатта бачаҳои ҷавони кишвар метавонанд бозии худ нишон бидиҳанд, чунки ин пеш аз он барои худи онҳо муҳим аст, барои карьераи онҳо. бархе аз онҳо бори аввал ба чунки сатҳи баланд бозӣ мекунанд, ҳарчанд баъзеҳо дар мунтахаби 16-соло дар Малайзия буданд, дар чемпионати ҷаҳон ҳам ширкат карданд, дар Бразилия, аммо баъзеашон бори нахуст аст ки дар чунин сатҳи баланд ширкат мекунанд ки барои онҳо хеле ва хеле муҳим аст. агар дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин баробар бозӣ намекард, инҷо эҳсони панҷшанбеи ӯ гурӯҳе ки Манучер Сафаров, Ваҳдат Алонов инҳо мебуданд, мо чӣ гуна инҷа натиҷа медодем? яъне бовариамон бештар буд, ҳамин нест? боварӣ албатта бештар мешуд, чунки эҳсони панҷшанбе Ваҳдат Алонов, Манучер Сафаров дар марҳилаи интихобӣ ҳанӯз беҳтарин бозигарон буданд ва ман бо шарофати голҳои онҳо, бозии зебои онҳо мунтахаби мо тавонист ба ҳамин яъне ба марҳилаи ниҳоӣ бирасад ва мунтахаби олимпии Тоҷикистон инҷо дебют кунад. агар онҳо мешуданд боз беҳтар мешуд, вале чӣ илоҷ, ҳаят ҳамин аст айниҳо ва бояд бо ҳамин маводе ки гӯем ба истилоҳ дорем бояд ҳаминро истифода кунем. дар ҳақиқат дӯстони гиромӣ, гулрӯз дуруст мегӯяд, чунки дастаи мунтахаби асосии кишвар ки дар таърихи футболи Тоҷикистон ҳатто боре ба бозиҳои масалан финалии чемпионати Осиё нарафтааст, мақсади асосӣ ҳамон аст. аз ҳамин хотир ин бозигароне ки онҷо рафтанд барои дастаи мунтахаб ҳатман кӯмак карданашон зарур аст, то ки мо бо сари баланд бигӯем ки бале дастаи мунтахаби олимпӣ ё худ ҷавони 23 соларо ба ин ҷо каме ҳам бошад, онҳо наовардем, асосиҳояшро ба онҳо додем ва бе дастовард аз он ҷо ҳам баргарданд. баъд ин бисёр ҳам барои мухлисони варзиш, футбол бисёр нороҳат хоҳад буд.
بله و همه تلاش البته برای همون است یعنی منتخب اساسی ما با چمپیونات اسیا بعد با مرحله نهایی و همین بچه‌ای که اینجا هستند اینا هم البته برای منتخب اساسی آماده شده ایستادن و اشتراک در چنین مسابقه ها بعداً زمینه خود فراهم می‌آورد تا در منتخب اساسی بچه‌ها اشتراک کنند و پیش از همه البته دقت باید با منتخب اساسی باشد بعداً هرچند اینجا چمپیونات اسیا هم هست مرحله نهایی ولی بین فصل‌ها است بله. منتخب اساسی است و یعنی در پیش امکانیت هست ما رو خط رو بگیریم و رقیبان هم فکر دارم اونجا از زمره اون رقیبان مسئول نمیشن که ما گویم گذشتنشون بشه یعنی که نتیجه رو از دسته منتخب اساسی انتظار هستیم. در حقیقت دوستان گرامی درست میگه امروز دسته منتخب تاجیکستان با عربستان سعودی بازی میکرد کدام نتیجه چون گفتیم حالا که با دست میآید یا نمیآید ما پیشگویی کار نمی‌کنیم اگر دسته منتخب اساسی 23 ساله به اینجا میآمد در حقیقت یک دستاورد بزرگ شاید ما رو انتظار بود اما ما از دسته منتخب اساسی کشور اصلا انتظار هستیم که با چمپیونات اسیا روند و این بار اول است با سرمربی نوی خورواتی این دسته پیتر شیگر. بله ما شما رو انتظار هستیم در ورزشگاه لکماتیو هستیم و بیاید اینجا و بعدا باز با میخوریم باز با شما هم مصاحبه انجام میدیم. چی گفتید درست؟ نشا کلاودی بیا بکشه کم پرمو وای نشوا